ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 3 марти соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Навори имзон беҳад навори хуб мешавад. Видеоҳош қатъӣ мондаем ки баҳри шумо ман имрӯз пешкаш кардастам ҳама инҳоро бардоро. мисли ҳамин инсоне ки ҳозир шумо наворро тамошо мекунанд, агар дошта бошед хона ёки мошин ёки замин, чизе ки ҳаст дар WhatsApp бинависем бардоро, дар навори оянда мегирим рекламаш мекунам. ҳамин каналда навомагӣ боша, яъне ки меҳмонҳо бошем бардоро, ҳатман дар канал подписатсия кунед, ай шумо ҳеҷ чиз намеравад. Як донаи лайкчаи бесума ҳам бамонед. дӯстон, як эълони дигарро барои шумо расонам. Ами акаме ки мада ай тарафҳои 9 километр 3 ё 4 сотиқ замин дар курай, агар бошад то 40 000 сомона мехарош. Марҳамат бародаро дар WhatsApp банависонед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем дӯстон. 10 дона эълон ҳаст. мақсад тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне ки дар Московский дӯстон, деҳаи Меҳнатобод 6 сотиқ замин дорад, плюс ин боз 3 комнатаи дигар, яъне ки 3 дар хона аст. ғайр аз 6 сотиқ. дӯстон, нарх 680 000 гуфтесай, ки дангали гап. нигоҳ кунед, дарахтҳои мевадиҳандам дора. хона хуб, ҳолаташ бад нестай. Конкретни харидоро марҳамат кунед, навора тамошо кунед, хонаро ҳолатша баҳо битен. соли 2018 хона сохтагай, ба ғишти лои сохта шудааст. мақсад рақамошро мегӯмтон +7 922 724 1678, телефони дастии русӣ ва ҳам WhatsApp шаста 559 67 03 бошад дӯстон. дайнаи рақамо WhatsApp дорад. соли 2018 сохтага ба ғишти лоии хона. ин хона бо ҳатман муомила карда мешавад аз номи канали Авто ТВ, агар шумо занг занед. 500 метр дуртарак, яъне мактаб масҷид аст бардоро. водопровод ҳаст. хулас конкретни харидоро марҳамат ки ҳамин рақамода занг занед, бо арзон мекунам метатон. дуюм эълон мегзарем дӯстон. эълони димонам хубай, эълони нағз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. ҷамоати Чоргултепа, нигоҳ кунед чӣ хел номизур. ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Шур Чашма дӯстон. 3 сотиқ 3 дар хона дорад, 6 сотиқ замин. 180 000 сомонӣ нархи хона. бовар кунед, айни ҳол дар 180 000 сомонӣ дар бисёр ҷо замини холид ҳатто наметан. якам боз 3 дар хона дорад, 6 сотиқ замин, 180 000 гуфтест. нахе маҳкам кардагай. аки нигоҳ кунем бардоро. 10 тоннага обдон дора, яъне ки бучкаи 10 тоннага дора. фермаш 13 ба 18 детажа ферма дора. тамоми шароити ферма ҳаст. марҳамат кунед, боқӣ монда маълумотро тариқи телефони ҳамин акада занг бизанем, бо шумо да мегатон дӯстон. водопровод дар дарини хонае. намехе ҳолат, намехе састаини айни ҳол хона қарор дорад. конкретни харидоро бирен ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Шурчашма. як аз наздик бибинед. ҳавлиш стяжка кагай. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. эълони чорумонам беҳад эълони хубае. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. ин квартира айни ҳол дар 6 ошиёна қарор дорад. 2 хонага, яъне 51 метри квадратӣ. дар 6 ошиёна бо ремонти новостройка. Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. метавонед боқӣ монда маълумотро тариқи телефонӣ акада занг бизанед, рафта як аз наздик бибинед. ноҳияи Рӯдакӣ бардоро. 445 000 сомонӣ нархи хона гуфтест аст. бо нархи доллар бигирем, агар
40613 доллар меша бардоро. рақамо 870 34 46 46 телефони дастӣ ва 970 34 46 46 бошад. Анайда ватсап дора. марҳамат кунен, рафта як хонаро боз аз наздик ба чашми сар бибинен. Документу соза конкретни харидора жда дура мега. чорум эълон мегзарем дӯстон. эълони чорумона беҳад эълони хубае. Рости гап хона хидмат маъқул шид, нарх навошам конкретни арзонае. Хонара бинен люксе бардоро. Ина хи наворош хати баҳри бинандаро шумо пешкаш кардесам то ҳадди имкон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарура, маҳаллаи Уртабус 8 сотиқ 4 дар хонаи дигар дорад. хонаҳо бошад 5x4, 5x6 ва 3 дар хонаш ремонт дора, як донаш беремонтае. Мактаб 100 метрак дуртар. бомгоҳи тиббиам ҳастае дар пеши хона. Документо 100% об дорад, свет пастаяни мега камон муомила карда мешавад. Инаи хонаи диги мешавад. муомила карда мешавад. Боз ҳатман аз номи канали Авто ТВ рафта аз наздик хонаро бинем ва чашми сар бардоро. нархашта фикр мекунем ки арзандай. Абача 4 комнатага 8 сотиқ 250 000 сомонӣ ҳавли бародар дига чид мефора. марҳамат ки хонааш 5x4, 5x6 як дона хонаш ремонт надора. Анаи трасса бошад санг рехтаган, мақсад дарозаи калон дора. бардорои нами хел хонатона фурӯхтанӣ ҳастен. Агар шумо бихоед ки савдош кунен, рақамо дар аввали навор мондагиам, мисли ҳамисонон дар наворҳои дигар хона мошини замин шуморо ҳам эълонш мекунем. марҳамат акада занг бизанед, дер намонед. карочи 5 миллион мегзарем. эълони панҷумун чие? Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода дар якум микрорайон айни ҳол квартира қарор дорад. 2 комнатага дар 9 ошёна 52 метри квадратӣ бардоро. 52 метри квадратӣ. рақамо 880 15 35 35 ватсап дора. акамонда метавонед занг бизанед. хулас 270 000 сомонӣ, 30 000 кам 300 000. квартира дар якум микрорайон. бинои навай. бинои нав, ноҳошёнаи худаш. таъмираш евролюкс кардаги, бо лифт, меброя, мефре бардор. Обу свет, яъне ки доимӣ. Мактаб, кӯдакистон, варзишгоҳ ва поликлиника наздикишида ҷойгира бардор. худи хона месташ да ҷои нағзае, яъне ки ҷош ҷои хуб. аз ҳамин сабаб шояд ки фикр мекунам камтарак нархи хонара гарон кардааст, не ки бо муомила дура. ака мегзарем ба шашум эълоншер бачаҳо. эълони шашумон чие? квартираи фурӯшӣ дар Ваҳдат. ози данёи аниқша мегумтон. дар Ваҳдат як комната дар 4 ошёна 33 метри квадратӣ. бардоро комментария зиёд шид. ака илоҷи боша ай Ваҳдат то 210 то 220 то 230 000 мақсад квартираи арзонмон биё. баъри шумо бардорҷоно, гапи шуморо дар замин намондам. 210 000 сомонӣ як комнатага 33 метри квадратӣ. рақамона 199 91 51 ватсап аст. квартира дар бинои 4 ошёна қаророт. худи хона дар якум ошёна. шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Ватан 3 меган. наздики беморхона аст. мактабам ҳаста 500 метр дуртар. ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. навормонам калта кунем ки вақти шуморо нагирам дар ин моҳи шариф. бардоро шуморо табриктон мегум ба ин моҳи пурфайза пурбаракат. квартираи фурӯшӣ дар Ҳисор дар 8 микрорайон 2 комнатага дар 2 ошёна обши 44 метри квадратияй. бинен ҳолати хонара бардоро да комментария бинависонед. да нархи худаш арзанда ҳаст ё ки не дами замистонӣ. рақамо 977 50 11 50. медонед нархи хона чанд хай? 255 000 сомони нархи хона. бинен квартира дар бинои нав, таъмири замонавӣ, яъне ки хона люкс кардаги, медорои фақат зиндагӣ мекунӣ шербача. конкретни харидоро ҳамин рақамода занг бизанед. ҳаштум эълон мегзарем. боз як дигар квартира дар ноҳияи Турсунзода дар 3 микрорайон дӯстон. як комната дар 4 ошёна 42 метри квадратӣ. ҳолати хона бад нест. хуб, конкретни харидоро марҳамат кунед. рақамо 885 60 04 40 ватсап дорад.
یعنی که باقی مانده معلومات را میتونید که شما خودش بپرسین. نرخ خانه را 1,250,000 سومانی میگه، یعنی که 248,500 سومانی. کвартира در بینای نو، تعمیرش لوکس، حجت 100%، تخ پاسپورت هم داره دوستان. میداره فقط زندگی میکنی، مسئله آب سویتش معمول نمیشود. 9 میلیون میگذاریم. کвартира فروشی در شهر حصار، یم دکومنتاگای، یم در دهم اوشیانای خدی خونه. خلاص گپ 41 متر کвадراتی، رقم 918 27 27 10. واتساپ داره، میتونه که هازی زنگ بزنیم داره. تفصیلاتش ماده میگم. تعمیرش نو، یعنی که ساختمانش نو بنیاد کردگی، حالت خونه 100% ساخته شده است. تعمیر زمانوی. در دهم آشیانه، حمام، حاجت خانه‌اش باشد یک جای، اتاپلینی نکی نداره برداره. معلومات بیشتر طریق تلفنی، رقمش 918 آخرش 27 27 10. 285,000 نرخ خانه را گفته. زنگ زنگ برداره، خفه نمانید. با 10 میلیون میگذارین دوستان. الان دهمون چیه؟ باز یک دیگر کвартира در ناحیه شهری نو، балхаки поён. بردارو امی امروز کنکریتنی ویدیو من خونه های ارزانتر برای شما پیشکش کردم. از همین سبب لایک را فراموش نمیکنید دوستان. در ناحیه شهری نو، балхаки поён، 2 کمناتاگا 47 متر کвадراتی در یکم اوشینا. حالت خونه خوب، 167,000 پریسای که بردارو 167,000 2 کمناتاگا акамо гуфтеса дар шаҳри Навай дар балхаки поён. рақамо 009 99 41 98. метавонед ватсап акада бинависед. таъмирш Навай. ҳамон ҳоҷатхонааш якҷоя, атабле неки надора. марҳамат кунед, дер намонед шер бачо. дӯстон расидем ба анҷоми барнома. лайкаро фаромӯш намекунем. дар ин канал наомагӣ ҳатман подписатсия кунед. барои реклама кардан метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ин рақами моҳай мисли ҳамин инсон дар навори оянда хона мошин замин шуморо эълон мекунам. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед то навори оянда. худоён ёр омада ёдгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.